السلام عليكم. اسم شنو؟ مرحبا. خوش آمدید. قولیت بودم و رسیدم. ана ҳамин тавр араш бо нутқи борову зебои худ ҳар вақт аҳли хонавода ва меҳмононро истиқбол мегирад. Ин паррандаи зебову доно аз оилаи тӯтиёни Жакоб буда бо истеъдодтарин паррандаи дунё ба ҳисоб меравад, зеро ӯ қобилияти баланди тақлидкорӣ ва аз худ кардани калимаҳоро дошта. Ба ҳисоби миёна то 150 калимаро аз худ мекунад. Амин араша мо солҳои 16 буд, 2016 сол тӯҳфа овардан домотомо аз Турсия. Майдаи как буд ва ҳоли гап задана намедонист. Ошхонао мемондам. Ман ҳар саҳар мехестам, мерафтам, салом дода медаромдам. Аввали пеши ёдгирифтагиш ассалому алайкум ёд гирифт. Баъди ягон маҳди якун. Баъди ва фаҳмидам ки ёд мегирад, ҳамин наздаш бишта гап задан гирифтам. Сони ответ ҷавоб медод. Ва алайкум ассалом гуфта. Амахе гуфта даром, ба амахе мегуфт. Сони бинам бо худаш ҳамин номое ки набераҳои ҳамомое даъват мекардем, аз ҳамон ёд гирифт. араш тӯтии хокистаррангест ки ҳамчун тӯҳфа ба соҳибхона Наимахон Нурмухаммедова эҳдо гаштааст. Давоми 7 соли бошиш дар ин оила ӯ як узви ҷудонашавандаи хонавода гашта, ҳатто аз меҳру муҳаббати зиёди атрофиён соҳибонашро ҳамчун бибиву бобо ном мегирад. ҳеҷ ким набошад, агар ман кити ҳамин диалог бимерад, ба ҳазур гап мезанад, мепурсад, ман ҷавоб медиҳам, ким чӣ пурсам, вай ҷавоб медиҳад, ҳама хел. Агар телефон ба гап занам, вай ҳама хел мекунад ки гап назан, ман кити гап зан гуфтаги бо ин намемонад гап задан, ба овозаша баланд карда ҳар вайҳои такрор карда мегирад. ба гуфти холаи Наимахон, давоми ин солҳо араш бо аҳли оила хеле унс гирифтааст ва ҳатто тариқи занги телефонӣ бо дӯстони хонавода озодона суҳбат меораяд. Араш истеъмоли банан ва бодомро хеле дӯст медорад ва ҳангоми берун аз қафас шудан ҳам худро канори соҳибхона мегирад. мувофиқи вай хонда дидагиҳом инҳо бисёр то 600 калима ёд мегирифтааст. хай ин ҳама қадар набошдам, ақалл аз 100 изофа ёд гирифт. баъзе вақт ҳамиха мешавад ки худаш ҷумлабандӣ мекунад, аз ҳамон калимаҳо ҷумла када мепурсад, мегӯяд. ва номҳои набераҳо мегирифта, кани мепурсад, кани биё гуфта вай даъват мекунад. аввал ба аз бегонаҳо камтар шарм медорад, меякун ё вай мито одат кардана ҷим мешинад. Секин бо одат карда гапа медорад. маҳз ба туфайли кӯшишу заҳматҳои Наимахон Нурмухаммедова, паррандаи нуқтадону хушсухан араш ҳатто оятҳои Қуръони Каримро аз худ намудааст ва бо қироати шеърҳои ҷолибу рақси мавзунаш аҳли оиларо шод ва меҳмононро дар ҳайрат мегузорад. بسم الله الرحمن الرحیم. الله اکبر. الله اکبر. камтар дуоям ёдиҳам ёд гирифт, хеле тез ёд гирифт. сурудҳо ду қатор гимни тоҷикистони 4 қатор медонисту, ҳозир такрор накардим, вай шуд. Ман иди наврӯз ба ёд медиҳам, наврӯзатон муборак, ду қатор, ду мисра ё 4 мисра ҳамаҳоям мегӯдам хел. умуман вайаш тез, зеҳнаш тез. араш маҳз барои хушҳолии тамошобинони телевизиони Азия ва кулли мардуми шарафманди кишвар табрикотеро аз худ кардааст ва алҳол бо қобилияти баланду нутқи буро онро баҳри тамошобин эҳдо месозад. ҳама хел одат кардем ки наметавонем бе ин рӯз вай када. Ман сафари назди фарзандам рафтам, як фарзанддор шуд, вай 5 моҳ набудам.
هر روز ویدیو کتی بابا شده وای میکردن از همونجا ایستاده و گپ میزدیم میگفتن که یاد کردگی هم تو پرسیده هم میگرد کنی ای کام کنی همه خیلی گفته خیلی ناز کن عادت کردگی. сухандон гаштани ин паррандаи зебо бо ном араш худ як мӯъҷиза аст, зеро мусаллам аст ки инсоният то ба вои расонидани як тифли кӯчаки худ чӣ қадар заҳмат мекашад дар ҳолате ки ин парранда чунин нуқтадону хушсухан гаштааст. албатта ин самара ва муҳаббати беандозаи бону наимахон нурмухамедова нисбат ба тӯтии хушбаён араш аст ки подоши заҳматҳояшро ҳар вақт дар аякалонҷон гуфтани араш дидан мумкин аст. умед мебандем ки аъзои ин хонавода тӯтии сухандон араш солёни сол боз аҳли оилаашро бо калимаҳои наву шеру сурудҳои ҷолибаш шод гардонида дар пур кардани фазои идона ва рангин намудани ҳаёти аҳли оилаи нурмухамедовҳо саҳми арзанда мегузорад. гузориши Фарзона Ҳодибоева, Равшан Тоҳиров, Азия.